Абдураби мамиҷо салом алейкум. Салом. Чикор шумо назед? саломат барномаро ҷамъбаст кардем. Сар накардаам. оғоз накарда барнома ҷамъбаст шуд ку? асан ҳолам ба ислом мегӯям реаксия ҳаст. инҷа мегузарем ҳозир. маромат кунед. аллакай камтар нафасгир шудем. мо ҳам рости гап. чунки ин барномаи сабқати санҷиши сувои чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ аст. бори дигар ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи варзиши қавитан ширкат медодед. ман ёдовар мешавам ки мо ҳам меҳмони шумо ҳастем ва ҳам шуморо дар ин толор даъват кардем ва дар ҷараён бо тамринҳо бо ана ҳамон шӯхиҳо бо лаҳзаҳои ҷолиб қалби мухлисонро шод мегардонем. пеш аз оне ки анамон сабқати санҷиши сувори баъданро шурӯъ кунем, мехостам каме доир ба ана ҳамин толори варзишӣ бар ҳаво шарҳ медодед, равшанӣ меандохтед. ташаккури зиёд рабиҷон. пеш аз ҳама ифтихор дорам дар барномаи шумо иштирок кунам, чун ман тамошобини барномаи шумо ҳастам. ба ман форматаш бисёр писанд омад. дар ҳақиқат ман дар барномаи шумо меҳмон ҳастам, шумо дар толори мо. имрӯз мо як 5-6 сол пеш як гурӯҳи рафиқон ба хулоса омадем ки як толор таъсис кунем ки дар маркази душанбе бошад ки ҷавонон тавонанд биёянд машқ кунанд. худи ҳамин толор таърихи бой дорад, чун пештар як варзишгари советӣ регулянт ном доштанд ва бисёр маъруф буданд, одамон медонанд, мешиносанд. ҳамин ҷа як муҳит кардаг, як атмосфераи варзиш ҳаст. ба ҳамин хотир мо ҳамин зала интихоб кардем, ҳамин толорро. ва имрӯз ҳамарӯза як 300-400 нафар омада машқ мекунанд. ҳама сеҳат саломат мешаванд, солим мешаванд ва фикр тарзи ҳаёти солимро пеш мебаранд. барномаи мо каме узудтар аст. аз ҳамин хотир вақте ворид шудед бисёр фикрам намекардем ки ҳамин ҳолат реаксия ба истодо мегӯянд аз тарафи шумо, аз самти шумо ҳуҷум пешкаш мегардад. бисёр хуб, олӣ. мо дина барномаи шумо тамошо кардем. ростигар то дер тамошо кардем. дидам ки бисёр форматаш озод. ман гуфтам ман ягон сюрприз тайёр мекунам барои шумо. паридану ҷайидан ҳамаш аз пеш. назас хуб аст. мо акнун саволҳо бовар кунед бисёр ҳастанд. шумораашон аз ҳамин хотир мо дарҳол барномаро шурӯъ мекунем, чунки барномаи мо тамринҳо дорад, шӯхиҳо дорад. ана ҳамон маҳорату малакаи варзишӣ ки шумо доред ҳоло ҳам ҳаст, баҳри мухлисон пешкаш мегардонед ва мо шоҳид мешавем. хуб, тамошобинони азиз, моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. лаҳзаҳои ҷолиби барномаи варзиши қавитан моро дар пеш интизор аст. бо мо бошед. дилшод ҷуразода корманди шоистаи варзиши ҷумҳурии тоҷикистон ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон мебошад. мавсуф соли 1987 дар шаҳри душанбе таваллуд шудааст. ӯ соли 2004 ба факултати муносибатҳои байналхалқии донишгоҳи славянӣ русия ва тоҷикистон дохил шуда соли 2009 онро хатм намудааст. аз соли 2007 то имрӯз муассиси 55 групп, солҳои 2007-2014 директори генералии ҷамъияти масъулияташ маҳдуди формула успеха, солҳои 2014-2019 директори КВД клуби соҳибкорини ҷавони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз соли 2019 то имрӯз директори муассисаи давлатии бизнес инкубатори тоҷикистон мебошад. дилшод ҷуразода солҳои 2013-2015 ба ҳайси президенти федератсияи футболи душанбе, аз соли 2015 то имрӯз дар вазифаи ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон фаъолият дорад. дилшод ҷуразода соҳиби унвони устоди варзиш, камарбанди сиёҳи таеквондо дани якум, чемпиони чоркаратаи ҷумҳурӣ оид ба таеквондо ва дорандаи разряди дуюм оид ба шоҳмот мебошад. оиладор, соҳиби 3 фарзанд. тамошобини азиз, ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки ин навбат манзури шумо мегардонем. иштирокчии барномаи варзиши қавитан ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон, корманди шоистаи варзиш, инчунин ҳаводори варзиши футбол, тейквондо, греплинг, шоҳмот ва дави миллӣ. ягони азиз, нафаре қарор дорад ки шахси универсалӣ аст. аллакай мо медонем дар ҷараёни барномаи варзиши қавитан тамоми маҳорату малакаи варзишии дилшод ҷуразодаро чӣ кор мекунем?
месанҷем. Аймо ҳами бай буд, наздик буд тайквандо ҳамаш ҳами як оилаи бай, бас точно единоборство. Аҳози ҳам пештар чихе фақат як гап буд ки ки зуртара гӯштингир ё боксёр. Аз сабаби ҳамин савол омада ММА пайдо шуд. Смешное единоборство, боре ки боз бо як статья бромада дар запуск ки нам не нужны бои без правил. Бои без правил это подвал. Бои без правил никому не нужны. Но нужны смешные единоборства, где есть правила. То есть гӯштингир, хати боксёр. Аз 2000 сол пеш ҳамин савол интерес набуд ки ки зурае. Ам хилас? Пеш фақат рақобат буд. Масалан гӯштингир мегӯфт ки гӯштинг зурае, боксёр мегӯфт бокс. Ба ҳамин хотир пайдо шуд муҳорибаҳои омехта, смешное единоборство. Аз смешное единоборство навзе боксёр боксча мекунад, гӯштингир гӯштингш. Ана баъд маълум мешавад ки зурае. Ана ки дар ҷараён ана шарм метед барои мардум ки барои мо масалан фаҳмо бошад ҳамин лаҳзо. Пас маълум мешавад ки шумо ҳамина кӯшиш кардед ки омехта кунед, якҷӯ шуд. Рости гап фикри мо ҳамин аст ки агар мо ин корро накунем, мо дер мекунем. Барои чи? Барои ки дунё пешрафтиста. Дар дунё аз ҳама варзиши тез рушд ёфта, яъне самый быстро развивающийся спорт это смешное единоборство. Ба ҳамин хотир мо бояд аз ин проблема нагрезем, наоборот проблемаро тарафашро ҳал кунем. Ба фикри ман. мо барои чи дар бораи ин масъала гап безанем? Шумо гуфтем карате, мо гуфтем тайквандо. Ин рақобати фақат доимӣ буд ки кадом варзиш зудтар, кадом варзиш. Манзури шумо ин аст ки инҷо ду варзишгар қарор дорад якҷоя санҷиш мекунем. Не, нағз аст. Не, шумо бисёр хуб дарк кардед. Баъзе наврасони мо ана ҳамин мафҳуми, ана ҳамин шарҳи, ана ҳамин ҳолате ки шумо дарк кардед намефаҳманд. Онҳо дар фаҳмодан дар кӯраки бисёр ёштаранд, бисёр одамо бисёр бачаҳоро фаҳмодан дар кӯраки ҳамун нерӯ ё фалон намуд варзиш барои чи хел истифода бар, чӣ хел зарар накунем. Игрока делает тренер, як фраза аст да, мо дар футбол ҳам хел мегӯем ки ҳама зуд, не ки ҳамун зудтарина тренер муайян мекунад. Игрока делает тренер, ҳам хеле гап аст. Лекин боз имрӯз шумо ана ҳамин ҳамчун як ҷавони муваффақи ҷумҳурӣ кӯшиш карда истодед ки ана ҳамин намудҳои варзишро ба ҳам пайваст карда, яъне оддӣ карда барои мардум фаҳмонед ки ин масалан ягон хатари ҷиддӣ надорад. Албатта фақат фоида дорад. Дили хонамуди варзиш фоида мебирад пеш аз ҳама ба шахс худаш, ба наздиконаш, ба оилааш, ба ҷомеа ва албатта барои давлат. Ба ҳамин хотир фақат гап дар бораи фаҳмондану контрол кардан меравад. Дил хонамуди варзиша. Акн ин намудҳои дигар намудҳои варзиш то настольный тенниса чӣ мегӯям базам тушки? Тенниси рӯи миз, бале. Ин ҳамаш хобби аст барои ман. Кори вазифаи асосии ман албатта футбол, варзиши рақами як дар дунё. Бро омехта. Охир. Не, омехта бисёртар барои ман ҳамчун хобби, чун такурсии ман тайквандо буд. Ана. Ба ҳамин хотир асосан манзури вазифаи ман ва кори ман ва чизе ки ман масъулият дорам, ин албатта футбол аст. Дуруст аст. Лекин мо хуб медонем ки шумо чӣ хел хайр кардед. Такурсии шумо ин тайквандо аст. Аз худӣ пура тури зиёда аст, ба фикрам 13-14 сол аст ки баъза такурсии худро гузоштед, яъне чорни пояс шудем, се карата чемпиони республика. Чандум дан? Якум дан. Ва якум дан ҳама чорни пояс дига. Худамон азоб надодем ростига. Албатта беҳтарин аст. Инҷо аз ҳама муҳим ана ҳамон буд ки ҳозир наврасону ҷавонон бисёртар барномаро тамошо мекунанд. Ин бисёр ҷолиб аст. Шумо ягон вақт пеш гаптон бахшид. Ҳеҷ гап нест. Ягон вақт футболбоза ба ҳамин барномаи қавитон даъват кардед? Якта Фатулло як кас иштирок карда буд. Беҳтарин. Мо яке аз вазифаҳои мо аз ҷиҳати маркетинг муарриф кардани футболбозон, барое ки футболбозон бояд дар ҳақиқат ситора бошанд, шахсоне бошанд ки аз вҳои ибрат гиранд. Ин вазифаи мо аст. роҳбарияти федератсияи футбол. Ба ҳамин хотир ман пешниҳод мекунам ки футболистонро бисёртар имконият даъват кунем ва ё фикрашонро баён кунанд. Бале, ҳамин иштироки шумо лакай ҳамин фазоро боз мекунад барои ширкат варзидан. Бисёр хуб аст. Бори дигар таъкид мекунем ки дар барномаи варзиши қавитан
Ҷуразода Дилшод қарор доранд тамошобинии Ноби Федератсияи футболи Тоҷикистон инчунин корманди шоисаи варзиш. Боз почом банда намшуд ха туп вақти ҳаракат футбол гуфтем бо туп мезадам. туп ҳаст. Ба ногоҳ, яъне пинҳонӣ ба шумо пешниҳод мекунем баъзе ҳаракатҳо, амалҳои футболро ба мо пешкаш мегардонед. Ман фикр мекунам суръатро тезтар кунем, баъд сустар мекунем, мегузарем, баъд бале сустар мекунем. баъдан ҳам амин. Як чиз мехоҳам барои шумо бо нақд кунам, чун шумо меҳмони мо ҳастед. ҳамҷа рӯ парои мо агар бинед чӣ навистагӣ? Ба забони русӣ тренируйся так, как будто на тебя смотрит твой отец. Яъне ки ба забони тоҷикӣ ҳам хел одам бояд тамрин машқ кунад, яъне самоотдача бояд ҳам хел бошад дар машқи. яъне ки тасаввур кунед ки аз ҳама одами қиматтарин барои аксарияти мо падарамон мебошад ва ҳамун кас агар нигоҳ кунад, ту чӣ хел машқ мекунӣ? Ту даватса намекунед, наметонам намегӯӣ, намехоҳам намегӯӣ. Яъне мотиватсия дорӣ. Ба ҳамин хотир ин рости гап ин фикри худам буд соли 2014 вақти падарам вафот кардан, ҳамин хел фикр омада. гуфтем, бале. Олӣ аст. Бовар кунед, ман дар омадам дидам, бар ҳамин хотир шумо худатон аллакай таҳлил кардеду шарҳ додед барои мо. Ташаккури зиёд. Бисёр вақт бачаҳо машқ мекунанд, тренерҳо мебиён мураббиҳо вақте ки масалан штанга мекунанд ку 7-8 та мекунанд, бо 2-3 та бояд кунанд. Ана дигар қувват надорад, баъд тренер як гапи зур дорад. Метонӣ. Ҳамаам як қувва, як 10 фоиз бо қувва медиҳад, як гап да. Ба ҳамин хотир ҳама проблема ва ҳар як мотиватсия дар сар ба фикри ман. ҳозир мо дар арафаи 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. хушбахтона бале 30 сол аст ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳиб истиқлол аст, дунявӣ аст, демократия аст. ҳама имконияту шароитҳо фароҳам аст ки чунки шумо дар ин зал қарор дорем, таклиф моро пазируфтед. ин ҳама як неъмат аст барои мо. ҳамаи ҳамун гуфтаҳои шумо шаҳодат аз ҳамин аст, аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз ҷавонони муваффақ кӯшиш мекунанд ки обод кунанд, созанда бошанд, таҳкурсии давлату миллат бошанд, баҳри ҷавонон наврасон. акнун тамошобини азиз, ворди зал гаштем. Чӣ кор мекунем? хозмӯӣ мекунем, месанҷем, ҳаракат мекунем ки якдигар чӣ бошад, як ҷолибияти хос бошад. Машқ қайсар мешавад. гапи бисёр чизар ки бе машқ қайсар кунем. аввал дар омадем ку бинандагони азиз. реаксия чӣ хел буд ба истило? бозам ҳама ҳаракат аст. Хуб, мо наогазим. Тамом. эҳтиёт кунед. барандаи барнома аввалин маротиба бо ҳамхелил варзишгари ғайриоддӣ, нафаре ки мисол ҳаракати тез доранд. мо хеле маълумот гирифтем нисбати шумо. Шумо 4 депоз карате будаем. мо шуморо гӯштии қад меғафонем. Каратистора. шуд акун греплинги ҷуразода Дилшодро чӣ кор мекунем? мебинем каратист ҳамроҳи нафаре ки тамоми варзишро шахматист. ҳамин греплинг ҳам як намуди шахмат агар хел фикр кунем. барое ки бисёр вақт ҳамин греплинги намуди варзиш ҳаст ки 50 кило метавонад 100 килоро бурад. айсоби чи? айсоби техника. айсоби техника. Гибкост, разум, сила. Сила якум ҷо намезад, сила сем ҷо нест. инҷа гибкост, разум. барое ки ина масалан шумо 100 кило тасаввур кунед, бозам камтар хамше. тасаввур кунед ки ина гардан як мушаке ҳаст ки мушак надорад, яъне ки ина накачар тавр кунем. бале. ами чӣ надорад фармӯш кунад, вақте ҳамҷа мегирӣ ку, баъд 100 кило бошад, 200 кило бошад, нафас мегирад. масалан, яъне ки агар техникаша донӣ. ба ҳамин хотир одаме ки греплинг приёма медонад, вай дигар тарс агун мекунад. бигзор масалан ягон 100 килограф бошад, ягон чемпион дигар бошад, агар танҳо барои самооборона, худшам ҳамун консепсияш барои самооборона. ба ҳамин хотир баъд ин намуди варзиши хел аст ки то 50-60 сола озод машқ мекунӣ. нагрузка сахт надорад. бисёртар гуфтам ки барои чӣ даст шахмат. там масалан аз пои нам бошӣ, даста метавонӣ бале кунӣ, поша бале кунӣ, дигар барои ман мақул. чашмаи шумо маш аз теквандо аст охи. бале. шумо таҳкурсии шумо масалан тӯли 13 сол, 14 сол дар теквандо буд, баъдан гузаштед ба греплингу дигар намудҳои варзишӣ. хуб, дар бораи теквандо гуфтед, албатта дуруст қайд кардед, як 13-14 сол теквандо машқ мекардем. бисёр рафиқои наздики то имрӯз якҷо ҳастем, пайдо кардем. дар он давра ягон намудҳои варзиш федератсияҳо фаъол набуданд, чун давраи баъд аз ҷанги
шаҳрвандӣ буд. Шукрона имрӯз мо дар арафаи истиқлолият як 20 рӯз пас мо 30 сола мешавем. фикр мекунам ин аз ҳама иди муқаддастарин рӯзи беҳтарини мамлакати мо. Ман ростӣ як 5-6 маротиба дар ҷаласаҳои ҷаноби олӣ иштирок карда будам ва дар ҳамон ҷо ҳис кардам ки чӣ қадар як шахс метавонад миллата пеш барад, миллата дӯст дорад, маҳбуб бошад ва чӣ қадар эҳсосиёт дошта бошад, муттаҳид кунад. Бале, баъд аз ҳамин ҷаласаҳо ман бовар мекунед, ман шукр гуфтам ки ман чанд имконият доштам ки Москва равам, дигар ҷо рафтам. Бисёр рафиқоам рафтам, мераванд, мебиёнд. Ин дигар мавзӯъ не ки ман шукр мекунам ки ман ҳамин ҷо мондам, соҳиби нон, соҳиби ном шудем. Ана фикр мекунам ки ҳар якте мо имконият дорем, аз ҳар якте мо вобаста аст. Ин ҳамаш имконияти сулҳ, субот, тинҷӣ. Дигар дар динам як сайта мо тамошо кардем. Як сомона, як тақрибан 25-30 давлати дунё имрӯз конфликт доранд, низо, бале, низо доранд. Яъне ки имконияти ободии сулҳ нест. Имконияти на фақат маъш, зиндагӣ озод надоранд. Ба ҳамин хотир бори дигар умуман шукр барои чӣ мекунам? Умуман ҳамин одаме ки шукр мекунад, фикр мекунам ки одами муваффақ мешавад, пеш меравад, барое ки ин як хислати аҷоиб аст, шукр кардан. тамошобинен азиз, мо аллакай эҳсос кардем ки ҳуввияти миллӣ ҷуразода Дилшод чӣ қадар баланд аст. Аллакай ҷавонон ва наврасонро дар як рӯҳияи миллӣ худшиносӣ, хештаншиносӣ водор намуданд. Аз ҳамин хотир пайгири барнома бошед, моро тарк накунед. Тамрини аввали барномаи Варши Кавитан шурӯъ мегардад. Сабқат аст бинандагони азиз. ҳамин гармшавӣ мо боз чӣ мешавад? Ман таслим, аллакай таслим. бинандагони азиз, акнун шумо аз сабқати мо огоҳ шудед. ҷуразода Дилшод чӣ гуна ҳаракат мекунанд. ҳозир тамрини аввали барномаи Варши Кавитан шурӯъ мегардад. чӣ кор мекунем? Якум, ана ҳамин гӯшҳое ки ба истило овозиён ҳастанд, аз якумаш оғоз мекунем. пойҳои ҷуразода Дилшодро мо месанҷем, чунки такурсии ҷуразода Дилшод ин худ тейквондо аст. баъдан мегузорем ба дигар, яъне греплингу дигар навъҳои варзиш. қабул. чӣ кор мекунем? Масалан, раз аз ин самт метавонанд аз ин самт 10 то аз ин тараф, 10 то аз ин тараф чӣ кор кунанд? ҳаракат кунанд. баъдан метавонанд рибка ба истило мегӯянд 10 то ё 15 маротиба иҷро кунанд. баъдан қисми чӣ мешавад? тарзи озод бо сояи худ, бо истению, ба истило бо сояи худ ҳаракат кардан, бо даст, бо поча. 40 сония дигар нест. ана ҳамин ҷо ҳаракат, нафаскашӣ, кӯшиш, ғайрати ҷуразода Дилшод чӣ мешавад? маълум мешавад. баъдан бо шӯхиҳо мо шурӯъ мекунем. оғоз меравем. 1 асан 5 6 7 8 9 10 11 ва асан боз 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 асан рибка мерем. бале, ман медонам ки мураккаб нест, сода аст. якҷо кор мекунем, иҷро мекунем бо ҳисоб 10 то 15 то фикр мекунам бас аст. меравем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 бо ҳаракат бо сояи худ, бале, бо даст, бо поча ҳаракат мекунем. оҳиста ҳамаи ҳаракатҳоро 40 сония мо вақтро меқапем. нафаскашӣ мешавад. хоб мудассир Дилшод якҷо пешниҳод кардан. раз паранаве бразильский. каме ҳаракатҳо ҳаст. ҳаракат ба гребли.
خب тамошобинони азиз даври дуюми тамрини аввал дар барномаи варзиши қавитан яъне ҷуразода дилшод ҳамроҳи устодаш чӣ кор мекунад иҷро мекунанд дастпӯшое ки устодаш дорад дилшод ҷураев бо ҳамун тактикаҳои усулҳои хоси худашон якчанд усулҳоро иҷро мекунанд баъдан мегузарем ба дигар тамрини дар пеш истода бо мо буданро фаромӯш накунед шурӯъ мекунем аҳсан меравем бо диққат бошед ана ҳамин ҷо санҷиши устувори бадани дилшод ҷуразода муайян мегардад аҳсан зарба бо пои рост бо сар инҷо шореҳӣ рафта истодааст аҳсан ич хел аст мумкина хели дастпӯш парид рафт ҷузат нест хуб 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 устод мо шогири хел буғорӣ надоштем мо фикр кардем ки хаем ки як барномаро шурӯъ мекунем бисёр олӣ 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 бема бо устод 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 устода устод чӣ гап аст хеле устод созе ма ҳамин ҷоя даем тамом устод ма якҷояем устод хуб якҷоя сар мекунем якҷоя тамом аку рабиҷон шудкай рӯз кунед шуд рости гап дар ҳаёт ҳар ҳолато шуданаш мумкин аст падар модар насиҳат мекарданд ки мегуфтанд агар дар ягон ҳолат ғалатиам каска ҷанг шавад ту ҳеҷ вақт ҷанг наку ҳаракат ку ба тарзи дипломатӣ суҳбат кати анҷом ку ҳеҷ вақт конфликт наку баъд ҳами қадар ҳамин чиза мо дарк карда будам як ҳолат шуд хати ҳамсинфо як ҷо солинавӣ рафтем баъд як бачаи буз бала омад мо рости гап як ду маротиба мо буз бала буд омад ҳамин пеш чашма як сабаб шуд сабаби ман тамоман дахл надоштам баъд гуфт ки мезани як ба як баъд ман рости гап ё кардам амо дар пеш чашма истом гуфтам не фаҳмидӣ яъне ки ҳамун неи ман гуфтум ягон гап мешавад не ҳам ман не гуфтам ки маънӯ гап баранги ҳантоф яъне ки зарурият нест ба вай ҷанг кардан худо накуне як травма мегирӣ падару модар интизор ҳастанд умед доранд бале насиҳати падару модар то ин ҳад масалан бинед чӣ гуна ба фарзанд таъсир расондааст ки масалан дар як ҳолати муқаррарӣ одам метавонад ки дар як ҳолат ягон зарба равон кунад мадҳуш шавад лекин инсон бале зиқа мешавад одам ҳамчун мард не ки вақте ки сабаб ту дорӣ сабаб наздикон оила хоҳар як чизи ноадолатона бошад баъд дигар гап вақте ки одами масқати сар ба сар меши ки асту масалан ду баротиба бузболата баъд аз рӯи мантиқ намешавад ба ҳамин хотир ҳеҷ гап нест ин это не трус аст это мудрост ба фикри ман ба ҳамин хотир ҳеҷ гап нест худо бошкур инсони асил биёд як кор мекунем нагони азизам ҷа ман истудагӣ ҳастам ин шарм нест рост мегӯянд ҳозир ҷавонои ҳозираи мо наврасон дар мактабҳои миёна дигар ҷойҳо ҳамин хислатро умуман надоранд мераванд ба якдигар чӣ кор мекунанд меравем ҷанг меравем ин тараф меравем ин тараф дуруст аст неки ҳисобе ки дар пеши назари ваё ана ман барои чӣ гуфтам ки чемпиона мо бояд тарбия кунем ё қумитаи варзиш ё ягон федератсие ки мақсад ҳамун ҷавонон мана шуморо гӯш намекунанд вай фақат ҳамун чемпиони мактаб чемпиони ягон мусобиқа ҳамонро гӯш мекунанд ин ақидаи шумоаст бале мо ҳам майда будем мо ҳам мехостем ҳамун ранги ҳамун чемпионо шавем ҷанг кунем дига барои ки мо ҳам қадар фаҳмиш доштем вай это не их видно это наша общая беда фикри ман ба ҳамин хотир мо бояд чемпионо қад алоқа дошта бошем ва ё тарбия кунем дар навбати худ ва ё новобаста аз мушкилот хоҳанд нахоҳанд тарбия мекунанд албатта як система аст дини аллакай бемуҳоббот бешарҳи ман ҳама маълум шуд тамошобинони азиз наврасоне ки ҳоло акнун моро тамошо карда истодаанд ба худ қайд кунед ин як дарс аст одоб аст одоби муошират аст хислати асили инсон буданро имрӯз ҳамроҳи ҷуразода дилшод мо дарк кардем фаҳмондем фикр мекунам ки барои шумо як мактаби хубе хоҳад шуд меҳмони азиз тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан шурӯъ мегардид ин шоу барнома аст инҷо сабқат аст санҷиш аст шӯхӣ аст тамоми ҳаракату маҳорате ки нафаре ки иштирок мекунад ситорае ки иштирок мекунад барои мо шумо пешкаш мегардонад аз ҳамин хотир моро тарк накунед ҳозир ҷуразода дилшод ҳамроҳи устод чӣ кор мекунанд ана ҳамон маҳорате ки дар 30 сония дар 40 сония пешкаш мегардонад устод дилшод ба ҷуратона иҷро мекунад
тамошо кунед, лаззат баред. Ман низ кӯшиш мекунам дар ҷараён ҳамроҳ бошам. Меравед. Асан. Ҳамин удар ба фикрам ушила буда ё ки мо давай меши ё палдай. Палдай. мо да палдай мегуфтем. Мо ушилагер мегуфтем, бисёр олӣ буд ҳамин удар. Бале. Ҳамин зарбае ки масалан шумо ҳаракат кардед, инро масалан на ҳар варзишгоҳ иҷро кардан метавонад, чунки бисёр мувозинати бисёр хуб дар куразустод аллакай метавонанд шаҳр диҳанд. Баъдан қомат миён бояд дар ҳолати хуб бошад, пойҳо низ хуб ҳаракат кунанд, баъдан масалан зарба меравад, бисёр олӣ буд. Акнун дар даври дуюм тамошобини азиз сабқати Дилшод Ҷуразодаро мо санҷидем. Чӣ хелқатон ҳис мекунед? Як раунд дигар. Футбол, шоҳмот, короманди шоистаи варзиш будан, ҳавасманди дигар намудҳои варзиш будан на ба ҳар кас муяссар мегардад, чунки ин гуна шахсҳо универсалӣ мешаванд. Аз ҳамин хотир яке аз ҳамон нафарҳо дар назди мо қарор доранд, бо заҳмат, бо машаққат, бо арақи ҷабин ба ҳамин рӯзҳо расиданд. Ман ба дастам тар мекунам. Хоп. Ҳамин ман футболист. Ҷигар. Ой, сӯ. Дастрати куман. Хоп. Ҳамира бигире. Гирифтам гир. Хоп. Тупе ки дар дасти ман мебинед, мафҳумаш чи аст, мақсад чи аст? Ба он хотири овардем ки Дилшод Ҷуразода ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон аст, пайваста бо футболбозон аст, бо масалан ҳамун машқҳо, тамринҳо ва дигар хусусиятҳои футболбозон аст. Аз ҳамин хотир барои чӣ овардем? Ҳеҷ чиз намегӯям, худаш медонад. Дилшод Ҷуразода чӣ кор мекунад? Як бор кани бо туп шумо ин қадар дастгирӣ мекунед, меравед бо футболбозон ҳастед, ҳам медонам. Баъзаи шумо аслан такурсии шумо теквондо аст, греблин, дигар намудҳои варзиш аст. Лекин ман фикр мекунам ки аз футбол низ шумо хуб бохабар ҳастед, бозӣ низ карда хуб метавонед. Эҳтиёт кунед ки бо перчатки ягон зарба мо бачаҳо қачоқ кардем ки ин лоиҳаи ҳаматарафа аст. Ба мард чил ҳунар кам аст, яъне ки одам ҳама кора бояд тавонад. Мо имрӯз дар бораи боксу, гуштингу, каратею теквондо бисёр суҳбат кардем, сухан кардем. Яке кори асосии расмии ман ин Федератсияи футболи мамлакат мебошад, ки барои ман ифтихор аст дар командаи Федератсияи футбол будан. Як варзишгар як вақт гуфт ки ман мехоҳам ки роҳбарияти мо дилхоҳ Федератсияи футбол дигар як бор арақ кунаду ҳамин ҳунари моро дошта бошад. Яъне ки мо агар дар Федератсияи футбол кор кунем, мо каме ҳам бошад бо туп бояд тавонем истифода кунем, аз туп бозӣ карда тавонем. Ба ҳамин хотир ҳаракат мекунам, як бор ба истлоҳ жонглёр мегӯям, кор кунем. тамошобини азиз, ин тамрини охирони барномаи варзиши қавитан аст бо Дилшод Ҷуразода, яъне иштирокчии барномаи варзиши қавитан. Акнун шумо чӣ тавре ки медонед, дар тамринҳои боло Дилшод ҳама тарафа қувва ва нерӯи иродаи худро пешкаш гардониданд, маҳорати пойҳо, дастҳоро. Акнун ин лаҳза канад чӣ кор мекунанд? Фикр мекунам ки баъзе қувваҳо дар он ҷо сарф шуданд, лекин ҳозир мебинем то чӣ андозае ки бошад тавонанд ва ин ҷо муайян мегардад ки дар канад низ Дилшод Ҷуразода ана ҳамон маҳоратро доранд. Агар имкон бошад, кӯшиш мекунем ки каме ҳам бошад, як ҷуръати Дилшод Ҷуразодаро
бисанҷем. ҳоло ҳам қувват ҳаст, нерӯ ҳаст, имконият ҳаст. Чӣ хеле ки мегӯянд ҳадаф, мақсад, нерӯ, устуворӣ барои ҷавонон, барои ривоҷ додани масалан маҳорату малакаи ҳам варзишӣ ва дигар корҳои зиндагӣ мо метавонем боз идома диҳем. Аммо бинандагони азиз, барномаи варзиши қавитанро дар ин ҷо мо ба анҷом мерасонем. Бо мо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, инчунин корманди шоистаи варзиш Дилшод Ҷуразода ҳамроҳӣ карданд. Тӯли ҳамин қадар вақте ки мо барномаро гузаронидем, бисёр ҳаракатҳо, усулҳои ҷолиби хоси худашонро пешкаш гардониданд барои мо, ки ин як ҷолибияти хосро пайдо намуд. ҳамроҳи устодашон низ мо бори дигар дарк кардем, ки Дилшод Ҷуразода ҳамроҳи устодашон на балки танҳо дар барномаи варзиши қавитан, балки берун аз барнома пайваста тамрин мекунанд. Дар охир, агар таманниё дошта бошед баҳри наврасону ҷавонону масалан шаҳрвандони ҷумҳурӣ, мо барномаро ба анҷом мерасонем. Сипосгузорам дӯсти азиз, ташаккури зиёд барои вақти ҷудо кардаатон, ҳам барои шумо. Ман шукр мекунам, ки умуман дар мамлакати мо ҳамин гуна телевизиони варзиш вуҷуд дорад. ҳам хел барномаҳо ҳастанд, ҳам хел тим аст, ки ҳам шумо ба сипосгузор ҳастем, ҳам бачаҳое ки паси парда ҳастанд, паси камеро ҳастанд, ки меҳнати зиёд мекашанд, раҳмати калон. Ман дар ҳақиқат хурсанд ҳастам, ки имрӯз ман дар варзиш ҳастам, дар атрофи варзишгарон ҳастам, ба хотире ки худам аз хурдсолӣ ба варзиш машғул будам ва орзу дорам, ки ҳамеша дар варзиш бимонам. Дар бораи орзу гуфтем, як орзуи дигаам дорам. Ин на фақат орзуи ман аст, балки яке аз орзуҳои муҳтарам пешвои миллат ҷаноби олӣ аст, ки мехоҳам як саҳар дар шаҳри Душанбе ҳазор нафарон ба машқҳо тамрин кунанд, вобаста шаванд, чунки дар як баромадашон ҷаноби олӣ қайд карда буданд, ки ҳамин саҳар соати 6 саъат 7 саъат кор мераванд. Бисёр паркҳо бунёд кардем, холӣ не ки вақт дар кор, яъне бо 5 сол, бо 10 сол агар гузарад, бо Дилшод Назаровҳо зиёд шаванд, футболистҳо зиёд шаванд, варзишгарон зиёд шаванд, боварӣ дорам, ки ин орзуи пешвои миллат баъд орзуи мо амалӣ мешавад. яъне мардуми солим миллати солим аст. Ба ҳамин хотир ҳар як ки мову шумо бачаҳо мо сангузор мебошем. Бори дигар ман аз шумо миннатдор. Раҳмати калон. хуб, ташаккури зиёд барои таманниётатон. Бинандагони азиз, чун анъана дар охири барнома мо бо як тӯҳфаи хоксорона ба Дилшод Ҷуразода тақдим мекунем. Ин тӯҳфаро ба шумо ин аз тарафи марказҳои савдои Ёвар аст, ба иштирокчиёни барнома тақдим мегардад. пеш аз ҳама ба шумо саломатӣ, сарбаландӣ ва зиндагии бардавомро таманниёт дорам. Ҳамеша ҳам хеле ҷасур, нотарс, қавиирода ва дар ҷодаатон устувор боқӣ бимонед. Чунки ҳамин хеле ҷавонҳо ангушуморанд, бояд ибрат бошанд барои наврасону ҷавонон. Сипоси беандоза. Хайр бинандагони азиз, то барномаи дигари барномаи варзиши Қавитан мо бударо фаромӯш накунед.